Санаи 27 октябр воситаи нақлиёти тамғаи номаълум дар роҳи нақлиётгарди Исфара Шуроб пиёдагардро пахш намуда аз ҷойи ҳодиса фирор кард. дар натиҷа пиёдагард марди 32 сола ба ҳалокат мерасад. амалиёти боздошт ронандаи қоидастезро муайян намуд. баъди пахши пиёдагар дар ҳоле ки ба ҳаёту саломатии ӯ хатар таҳдид мекунад, ҷойи ҳодисаро тарк кардани ронанда ҳаракати ғайриинсондӯстиест ки ронандаи боинтизому поквиҷдон чунин амали ноҷавонмардиро раво намебинад. зеро мумкин аст ба ҳамин гуна ҳодисаҳо дилхоҳ инсони ба мо наздик дучор шавад. санаи 27 октябр тахминан соати 5:10 ронандаи автомошини тамғаи номаълум дар километри 6 роҳи нақлиётгарди Исфара Шуроб бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, пиёдагард Солиҳов Худойназар Низомуддинович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи шаҳраки Шуробро пахш намуда аз ҷойи ҳодиса фирор менамояд. зарбаи пуршиддати нақлиёт ба ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардоштани пиёдагар боис гашт ва аз саривақт нарасонидани ёрии тиббӣ дар ҷойи ҳодиса ба ҳалокат мерасад. дар натиҷаи амалӣ намудани амалиёти боздошт ва чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, милитсияи шаҳри Исфара автомошини тамғаи Хондай рақами қайдии давлатиаш TG4302 AA08-ро муайян ва ронанда Маҳмудов Баҳодур Абдуқодирович соли таваллудаш 1965 истиқоматкунандаи шаҳраки Шуроби шаҳри Исфараро боздошт намуд. акнун ронандаро дар асоси ду моддаи кодекси ҷиноятӣ 212 вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ва 127 дар хатар мондан ҷавобгарӣ таҳдид мекунад. навори дигар оиди садамаи роҳнақлиётӣ бо оқибати марг ки дастраси мо гашт, ин пахши дучархарон мебошад. санаи 12 октябр тахминан соати 10:20 ронандаи автомошини боркаши тамғаи Kia Bongo ҳангоми ҳаракат тавассути шоҳроҳи Душанбе Хоҷандчаноқ километри 290 ҳудуди ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, дучархарони дар канори рости роҳ ҳаракат карда истода марди 69 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Деҳмои ноҳияи Ҷабор Расуловро пахш намудааст. дар натиҷа дучархарон ҷароҳати вазнини ба ҳаёту саломатӣ хатарнок бардошта дар ҷойи ҳодиса ба ҳалокат мерасад.